дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ вилояти Хатлон дар заминаи иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати бо техника ва мошиноти кишоварзӣ таъмин намудани аҳолии деҳот дар марҳилаи дуюми татбиқи лоиҳаи рушди чорводорӣ ва чарогоҳҳо ба кишоварзони ноҳия 15 адад техникаи нав дастрас карда шуд. тавре дар чорабинии мазкур таъкид шуд аз ҷониби муассисаи давлатии маркази идораи лоиҳаи рушди чорводорӣ ва чарогоҳҳо дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ 30 ҷамъияти чарогоҳ истифодабарандагон таъсис дода шудааст, ки соли равон барои рушди соҳа ба 5 гурӯҳи муштараки он 75 сар чорвои зоти ҳисорӣ ва ба 25 гурӯҳи дигар бошад тухмии зироатҳои хӯроки чорво дастрас гардидааст. дар доираи амалӣ гаштани чунин лоиҳаи барномаҳои давлатӣ дар 7 ҷамоати деҳоти ноҳия соҳаи пахтакорӣ, зироаткорӣ, боғдорӣ, чорводорӣ ва дигар бахшҳои соҳа дар ҳоли рушд қарор дорад. аз ҷумла имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 5544 гектар кишти пахта гузаронида дурнамои истеҳсолии онро пурра таъмин намуданд. дар ин давра ҳамчунин истеҳсоли ғалладонагиҳо ба 33981 тонна, полезӣ ба 19000 тонна ва истеҳсоли мева ба 3415 тонна расонида шуд. имрӯзҳо ки дар ноҳия ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишти такрорӣ идома дорад, мутахассисони соҳа муайян намуданд, ки ҳосилнокии шолӣ аз ҳар 1 гектар 40 сентнер, ҷувори маккаи дон аз 45 то 50 сентнер ва ғалалубёгиҳо бошад то 12 сентнерро ташкил медиҳад. ба андешаи масъулини соҳа дастрасӣ ба техника ва тухмиҳои хушсифат имкон медиҳад, ки соласол нишондоди истеҳсолӣ зиёд карда шавад. 15 адад техникаи нав, ки ба кишоварзони се деҳоти ноҳия дастрас гардид, маҳз бо ин мақсад равона гардидааст. тавре намояндагии мақомоти иҷрокунандаи давлатии вилояти Хатлон, вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази идораи лоиҳа ва роҳбарияти ноҳия иброз доштанд, дар самти дастгирии рушди соҳа боз як қатор нақшаҳо таррезӣ гардидааст, ки дар доираи чунин лоиҳаи барномаҳои давлатӣ амалӣ карда мешаванд. дар ин чорабинӣ барои дастоварди кишоварзони ноҳия дар соҳаи пахтакорӣ ва дигар бахшҳо масъулини ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагиҳои пешқадам бо сипосномаҳои мақомоти иҷрокунандаи давлатии вилояти Хатлон қадршиносӣ карда шуд.